ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Камару Усман оиди муҳориба зидди Ислам Махачев фикрҳои худро баён кард. муҳориба зидди ислам ин чизе буд ки ман мехостум. Ман фикр мекардам ки ин муҳориба маънои хеле калон дорад ва на танҳо барои ман, барои ислам, барои UFC ва барои тамоми ҷаҳон. гуфтугӯҳо рафта истода буданд, лекин эҳтимолан Хентер Кембел дигар нақша дорад. ӯ ба дигар тараф ҳаракат кардан мехоҳад. ҳозир мо намедонем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Усман. ва дӯстон, бояд гуфт ки то ҳол рақиби навбатии Ислам Махачев таъин шудагӣ нест. агар шумо дар Русия кору фаъолият кунед, пас корти бонкӣ доштан муҳим ва зарур аст барои маош гирифтан, пардохтҳо дар мағозаҳо ва интиқол кардан ба ватан. корди Блек аз Тебанк на танҳо корди дебитии мусоиди бонкӣ, балки имконияти оғози истифодаи маҳсулотҳои гуногунест, ки барои шаҳрвандони Тоҷикистон барои зиндагӣ ва кор дар Русия муҳиманд. интиқоли мусоид ва бе комиссия бо асъори миллӣ ба Тоҷикистон ва дигар кишварҳо, имконияти ройгони супоридани биометрия ва гирифтани симкор дар як вохӯрӣ. ба ссилкаи дар описания буда даромада корди Тебанкро фармоиш диҳед ва нишон диҳед ки ба шумо симкорт лозим аст. намояндаи бонк ба назди шумо омада ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриро ройгон таҳия мекунад. дар суръатиҳисоби пасандозӣ аз 9% солона ба даст оред. бо обуна Pro даромаднокӣ боз ҳам баландтар аст. дар утоқи шахсӣ ё барномаи мобилӣ суръатиҳисоб кушоед. бо обунаи Pro хидматрасониҳои боз ҳам муфидтар барои хориҷиён дастрасанд. алоқаи мобилии ройгон, 1200 дақиқа барои ҳама гуна бастаи интернет ва 30% тахфиқ барои гигабайтҳо. хизматрасонии корди дебитии Блек 0 рубл. инчунин огаҳиҳои ройгон дар бораи амалиётҳо барои ҳама кортҳои шумо. лимити афзуда барои интиқолҳо. ба хориҷа то 50 000 рубл ҳар моҳ бе комиссия интиқол диҳед. корди Блекро аз Тебанк заказ кардан осон аст. шумораи телефони хориҷиро истифода бурдан мумкин аст. шаҳрвандии Тоҷикистон қобили қабул аст. шиносномаи русӣ лозим нест. ба ссилка дар описания буда даромада дархост гузоред ва корт ба шумо дар ҳама ҷой мувофиқ ройгон расонида мешавад. Тебанк барои зиндагӣ ва кор дар Русия. соҳиби камарбанди BMF Макс Холлоуэй оиди муҳорибаи Ҷастин Гейҷи зидди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. баъди муҳорибаи Гейҷи ва Пимблейд намедонам ки бо кадом сабаб, лекин одамон фикр мекунанд ки Илия Ҷастин Гейҷиро ба осонӣ шикаст медиҳад. аммо баъзан вақт ту бояд коре ки Ҷастин Гейҷи дар ҷанг зидди Педи Пимблейд кард ҳамон корро кунӣ. бояд муҳорибаи ифлос гузаронӣ, занозанӣ сахт кунӣ, чунки рақиб ба чунин стил одат кардагӣ нест. фикр мекунам ки Ҷастин чӣ гуна ки ин ҷангро гузаронидан мехост, ҳамон гуна гузаронид ва ман ӯро бо ин чиз табрик мегӯм. ӯ ин вазифаи худро хуб иҷро кард ва ман барои ин кор ба ӯ баҳои кам доданӣ нестум, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Ҷастин Гейҷи Педи Пимблейдро шикаст дода чемпиони муваққатии вазни сабук шуд ва акнун аз рӯи қоидаҳои UFC ӯ бояд ки зидди чемпиони доимӣ Илия Топурия ҷангад. ана оиди худи Макс Холлоуэй бошад, пас ӯро муҳориба зидди Чарлз Оливейра интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 8 март дар турнири UFC 326 мегузарад ва ин реванши онҳо мешавад. дар якум муҳориба Холлоуэй пирӯз шуда буд ва Оливейра гуфт ки дар ҳамон муҳориба 11 сол пеш чӣ кор рух дода буд. дар вақти муҳориба ман тарафи чапи худро ҳис намекардам. одамон намефаҳмиданд ки чӣ кор рух дод. аз ҳамин сабаб ҳар гуна овозаҳо бароварданд. лекин асли кор дар осеби гардани ман буд. ба ман ҳатто гуфтанд ки маъюб шуда метавонӣ ва ин чиз шӯхӣ набуд. дар мошини ёрии таъҷилӣ духтурон дар дасти ман капелница монданд, аммо ин чизро ҳатто ҳис накардам, чунки тарафи чапи худро тамоман ҳис намекардам. ҳамон лаҳза ман тарсидам ки карьерам ба анҷом расид. реванши мо рӯйдоди дар ҳақиқат калон мешавад. боз як варақи дигар дар мероси ман, боз як дастовард ва ин беҳтарин аст. фикр мекунам ки дар охирон муҳориба зидди Матеуш Гамрод ман эълони карда тавонистум. тамоми дивизионро огоҳ кардам ки шер ҳоло ҳам гурусна аст ва ман аниқ боз нияти чемпион шуданро дорум, гуфтааст Оливейра. ногуфта намонад ки Чарлз Оливейра баъди мағлубияти вазнин дар ҷанг зидди Илия Топурия баргашта тавонист ва Матеуш Гамродро дар дуюм раунд маҷбур кард ки таслим шавад. акнун ӯро реванши деринтизор зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди BMF интизор аст. ба фикри шумо дӯстон, дар ин реванш ки ғолиб шуда метавонад? мураббии Ҳамзат Чимаев оид ба ҷуҷитсу Алан Насименто оиди муҳориба байни шогирдаш ва чемпиони вазни ним вазин Алекс Перейра фикрҳои худро баён кард.
аз нуқтаи назари Алекс мураббӣ ва дастаи ӯ муҳориба зидди Чимаев ягон маъно надорад. Ман ҳозир оиди риск гап назада истодам, балки ҳозир Алекс имконияти калон дорад ва чизеро ба даст оварда метавонад ки ҳоло ягон кас кардагӣ нест. Барои сеюм камарбанд ҷангидан, барои мерос, барои таърихе ки Перейра карда метавонад ва барои оне ки ҳоло ҳеҷ кас ин корро кардагӣ нест, ман ба ҷои Алекс агар мебудум муҳориба зидди Чимаевро қабул намекардум ва албатта ки ба вазни вазин мебаромадум то ин ки дар он ҷо бо чемпион ҷангида соҳиби сеюм камарбанд шавум. Аз нуқтаи назари маблағ муҳориба зидди Чимаев аниқ хуб фурӯхта мешавад. Агар ба мо Перейраро надиҳанд ва ба ҷои ӯ дигар рақибро диҳанд, лекин муҳориба барои камарбанд бошад, албатта ки мо қабул мекунем, чунки ҳадафи асосии мо дуюм камарбанд аст. Лекин ба вазни ин вазин баромадан барои муҳорибае ки дар байн камарбанд набошад ва муҳориба хуб фурӯхта нашавад, ба назари ман ин ба ҳадафи мо рост намеояд. Лекин дар умум UFC чизе ки гӯянд ҳамзат ҳамонро мекунад. Мо қабул карда ба пеш ҳаракат мекунем, гуфтааст Насименто. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем ҳадафи дастаи Ҳамзат дар ду вазн чемпион шудан аст, на ин ки маҳз зидди Алекс Перейра ҷангидан. чемпиони вазни сабуки UFC Илия Топурия бо чемпиони вазни нимёна Ислам Махачев барои камарбанди махсус пан-фу-пан ҷангидан мехоҳад. Биёед суханҳои Топурияро гӯш мекунем. варианти беҳтарин барои ман муҳориба зидди Махачев дар вазни нимёна мешуд, чунки ҳамин гуна ман соҳиби сеюм камарбанд мешудум. Дигар варианти беҳтарин муҳорибаи мо байни вазни 70 ва 77 килограмм барои камарбанди нав ва махсус пан-фу-пан беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн, гуфтааст Топурия. Ва дӯстон, як маротиба тасаввур кунем ки чӣ қадар ин муҳорибаи беҳтарин шуда метавонад. Муҳорибаи ду чемпионе ки дар ду вазн чемпион шудаанд. Дар таърихи UFC ҳоло чунин муҳориба шудагӣ нест. комментатори машҳури UFC Ҷо Роган мегӯяд ки дар UFC вазнҳоро зиёдтар карданд дар кор. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. фикр мекунам ки намояндагони муҳорибаҳои омехта бояд ин чизро қабул кунанд ки яке аз чизҳое ки вазнкамкуниҳои хатарнокро манъ карда метавонад ин вазнҳои нав ташкил кардан аст. ҳозир дар муҳорибаҳои омехта 8 чемпион дар 8 вазн аст ки ин чиз хеле ва хеле кам аст. дар муҳорибаҳои омехта дар ду вазн чемпион шудан як кори ҳайратовар аст. ин ягона коре ҳаст ки ҷангвар карда метавонад. ҷангварон танҳо дар ду вазн чемпион шудаанд. ҳоло ягон кас дар се вазн чемпион шудагӣ нест. агар ки онҳо вариантҳои зиёдтар медоштанд, фикр мекунем ки мо шумо зиёдтар муҳорибаҳои конкурентӣ медидем. ҳамчунин аз нуқтаи назари саломатӣ барои ҷангварон ин хуб мешуд. фикр мекунем ки чӣ қадар чемпион бисёр бошад, ҳамон қадар барои варзиш хуб аст. бисёр ҷангвароне ҳастанд ки дар чанд вазн чемпион шуда метавонистанд, лекин вазни мувофиқ барои онҳо нест, гуфтааст Роган. хотиррасон мекунем ки дар муҳорибаҳои омехта ҳамагӣ 8 вазн аст. вазни 57 килограмм, 61 килограмм, 66 килограмм, 70 килограмм, 77 килограмм, 84 килограмм, 93 килограмм ва 120 килограмм. дӯстон, ба фикри шумо ҳамин хел хуб аст ё агар ки боз як ду вазни дигар ташкил мекарданд боз шавқовартар мешуд? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.